Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз мо навор гирифтаистем Чоршанбе бозори ноҳияи Дӯстӣ, лаби дарё. Дар ин видео навор кардем така, бузои очабача, бузои мода, бузғоло, бузғалачо, қичқоро, гӯсфандои мода, гӯсфандои очабача ҳамаша навор кардем. Якта якта лайкро биҷиқену видеоро то охир тамошо кунем. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман подписаться кунед. Рафтем. Кунҷора 5 сомон ай килош. 5 сомон. Нархи Макка, Маккаи местни будааст. 3 сомону 50 дирам килош. Арзонтарам мекунем бо, ягон дирам. Ҷошам ха. И чиай? И ака ҷоруби, и орзиш, и хидр. И ҷармаш, ҳа? Ҳо, и ҷар. Тухми ҷоруб. Чанда килош ба? У дувним, 2.8. 2.8, иш дувним. Тухми ҷигорӣ. Шам ҳамун нарх ҷигорӣ, ҳа? Ҳо, шам. Гандум чӣ? Гандум 4. 4 сом. 4. Ин ганд, ин макара ҷарма, ҷармаш бесута. Бесута. 4 сомон килош. Ана қишқоро 2200 мегӯянд ин калонша. 1800 бозор кардааст. 1800. Буни қанча қилди ака? 13,5 қилди. 13.5 кард мега бозор. Қишқорбарай 1800 мега савдо мекардааст бо. Бозор ҳеч накардааст. Odam berdi, bozor to'ldirib turaman. Bozorda odam ko'p bo'lsin dedi. Mana bozor ko'payapti endi. Har qaysi ikkita sotib qo'ydi. Olib turingda shunday deb. Бозор мега ҳеч накардааст оли. Дитта қишқорбарай. Дитта така. 900 суми будааст, боз савдо мекунад. Бозор мега 800 кардааст, баланди баландаш. Айвайда поёнтарам кардагиай, пурсидагиай. Нақшкорча 1100 сум мега боз савдо мекунанд. 850 сум кард мега бозор. Қишқорча будааст. Бузи мода мана 850 мега боз савдо мекардааст. 600 сум карда? 600 сум бозор кардааст. Иш такай 600 савдо мешавад. Инош мода ая? 500. 600 не, 500 будааст. 500 сумияй боз савдо мекунем мега. Бозор пурсид ягон чи? Чанд? Ҳар сеша. Ҳар сеша якҷоя 11.5 пурсидааст. Надодум мега. Такаи фарбе, такаи маст. 1700 мега боз савдо мекардааст. Бозор мега 1500 кард. Рост боша агар. Такаи девона. И очабача? Чанд гуфтем? 1200 очабача савдо мешавад. Бозор чанд пурсид? 1000 сум бозор кард мега. Бузи очабача. На барои беоча. Нарам мода? Мода? Ҳардушам мурда будааст. 1000 суми бега боз савдо мекардааст. Бозор 1400 ҳардуша якҷоя кард мега. На такаи фарбе 1500 боз савдо мекардааст. Бозор 1200 1300 кард мега. Значит, наванги такара қимат гуфтай. Чени ҳамя даже калонаи. Ира чанд кадан ака? 4 сола? Ира 700 сум бозор кардааст ира. На тако 1500 иш буда боз савдо мекардааст. Иш боша 1300. Чанди кадан ака? Ягон чӣ кадан? Чанд? Ира. 1300. Иша чӣ? 1150 ҷои пулгириш гуфтагиай нагирифтааст. Хоб 950 да бите гуфта надодааст. 1300 мега боз савдо мешидааст. Ина қушқор буда, инаиш гӯсфанди пир 1300 савдо мешава буд. Qancha qildi bu qo'chqorda? 1050 so'm qilyapti. 1050. 1050 so'm кард мега бозор. Qo'chqora. Qo'chqori farbe. 2000 2000 мега бу савдо мешида. 2000 кадан, ҳа? 2.5 мега савдо мешидааст. 2000 бозор кард мега. Қушқори фарбе ҳай. Якта қушқори калону якта майда. Ҳардуш, ҳа? 3000 ҳардуш якҷоя. Савдо мешава бо? Бу савдо мешава. Тоқа тоқа кадан ягон чӣ? Майдара чанд кан? 1000 сум, 1050 сум. Ира 16, ҳа? Ира 1600 бозор кард мега. Ишам қушқора. Ана қушқорои фарби, ҳа, YouTube-га. Бу 2,5 shundaymi? Bunisi 2,8. Иш 2,5, иш 2800 савдо мекунам бу. Иш бошад 2200. Shu kattasini qancha qildi? Mana иша 2,5 ра 2900 карда иста мега, надодум мега. Мана қушқорои чори харобай. Ай хизмат омадага ба фирма. Қушқорои харобай, қушқорои чори 3000 мега бо савдо мешава. 2500 кад мега бозор. Ку моли куҷой? Сурх. Моли сурх, ҷиликула. Барои шишак 2000 будааст, да дута калонаш савдо мекунад бо. Қанча қилди бозор? 1700, 1800, 1500 ҳам кард мега бозор. Бу майдани чи? Майдан 1000 сумдан qilyapti. 1000 сум кардааст майдара. Синда бо ҳаст. Ишам ана. Ҳамун размер, ҳамун чиз. Ишам 1000 сум кардааст бозор. Гӯсфанди барадор 1800 мега бо савдо мекардааст. 1500, 1550 бозор кард мега. Yoshmi, qarimi? O'rta yosh. O'rta yosh ham, miyonasol, g'ushmandi miyonasol. Ikkiga qo'yib qo'y shuni.